Ҷаббор Расулов ҳар ҷо ки мерафтааст бо ронандааш нони сиёҳ мегирифтааст, кефир мегирифтааст ва аз хонааш хӯрок мегирифтааст ҳамроҳаш. Хӯрок мегирифт ҳамроҳаш, термосашо чой мерад ноҳияҳо. Раиси ҳизби коммунистӣ. Президенти давлат ҳисоб диҳад, ако ҳозир президент ҳа. Он замон котиби якум ҳизби коммунистӣ. Кефир, нони сиёҳ. Нони сиёҳ ва ягон намуд хӯрок ва термосаш ба чой. Агар гӯсфанди куштагӣ медидааст махсус барои Расулов, ҳатман раис савхоза ҷанг карда меофтааст, ин ҳаққи мардум ту аз савхози мардум, аз моли савхоз ту ина кушти, калхоз ту ина кушти. Ва ҳатман Расулов гапҳои бад мезидааст. Расулов вақте ки сафар мекардааст, болои миз ба ҳеҷ вақт арақа иҷоза намедодааст. Вақте пули Аминҷон Шукрӣ гум мешавад, мегӯянд ки гумонбар раиси якум ҳизби коммунистӣ, яъне ба қавли президенти он вақта Ҷаббор Расулов дониста мешавад. Ин факти тарихӣ дорад. Аминҷон Шукӯҳӣ як одами замонаш ва машҳур, таъсиргузор, раиси кумитаи телевизион радио буду, сармуҳаррир буду, ҳамин хеле ино, як шоири бисёр хубам ҳаст. Аминҷон Шукӯҳӣ воқеан Ҷаббор Расулов ҳамсоя будагӣ. Ба Расулов шабҳо бегониҳо вақти хаста мешудагӣ, ё Шукӯҳӣ хонаш ҷиғ мездаги адам дукуса мешудагӣ, чой нӯшида, шахмат бозӣ мекардагӣ, ё ки ин мерафтаги хонаи Шукӯҳӣ. Тасаввур кунед ки роҳбари давлат хонаи Шукӯҳӣ меравад, шахмат бозӣ кунӣ. Вақте ки Расулов мемурад, хай факташ аниқ, аз даруни ҷевонаш як пар костюми нав намеёбанд ки Расуловро пӯчонда бурда вай монанд. Он золо маросими ҳидо мешуд, шумо костюм пӯшида митинг месодӣ, як пар костюм намеёбанд, аз хонаиш костюми нав намеёбанд. дуруд бинандаои азизи шабакаи иҷтимоии Далери Муаллӣ, умедворам хубу хушу саломату сариҳол ҳастед. Нашри навбати силсила суҳбатҳои мо бо номи Лучоб аст ва меҳмони ҳаррӯзаи мо бародари азиз, дӯстамон, рӯзноманигор Одили Нозир. Барои бинандаҳо як дуруд бошад. Ташаккур. Салом дӯстои азиз, баъд аз чанд вақти танаффус ин барнома запс мешавад. Ҳаво камтар мо ба хабар расон чандин вақт. Лекин умедворам ки имрӯзам ҳаво хунук, ба ҳар ҳол фосила канда нашавад. Мо имрӯз ин барнома запс мекунем. Ман бовар дорам ки шахсияте ки имрӯз дар бораи ӯ суҳбат мекунем, шумо ҳеҷ бовар намекунед, махсусан насли ҷавон, ки дар як замон ҳамин гуна як шахсият зиндагӣ мекардааст. Ҳамин гуна як инсон. Зиндагии ин инсон тамоман барои насли ҷавон, барои одамҳое ки аз 40 поён ҳаст, синни солашон аз 50 поён ҳаст, афсона менамояд. Ман бовар дорам ки барнома ҷолиб барои бинандаҳо ҷавон махсусан ҷолиб хоҳад буд. Хуб, ман як чиз эҳсос кардам ки чорум барнома шуд, ҳарчанд се барномаи мо дар фасли зимистон бошад ва инак дар баҳор, ҳамеша ё баъди борон ё дар борон аст суҳбатҳои мо. Намедонам барои чӣ ин медонед Далер, ман ҳамна фикр мекунам, ин сарнавишти ҳамин инсонҳо пур аз ин барф борон ҳамин хел аст. Ман фикр мекунам мо инам сиёр кунем борон борад. Лекин имрӯз ҳаво сард, душам дар баъзи ноҳияҳо барф борид, чун қаҳрамони мо яке аз нафарҳои пуштибони соҳаи кишоварзӣ буд. Ман фикр мекунам бисёр дарахтҳоям хунук зад, заҳмати деҳқон аз даст рафт. Худо наҷот диҳад мондагиша. Ба ҳар ҳол чунки солҳои он қадар нағз хуб дар пеш нест, ба ҳар ҳол умедворам ки бо ороғи мардум зарари сахт надида бошад. Қаҳрамони навбатии мо Ҷаббор Расулов, котиби якуми ҳизби коммунистии Тоҷикистон, аз соли 1961 то 81, қариб 20 сол ба қавли президенти як кишвар, агар ба забони имрӯз бигем. Хуб, мо силсила суҳбатҳоамонро ба таври 82 то ҷое ки ман иттилоъ гирифтам. Силсила суҳбатҳоамонро ба таври пирамидаи чапа мехоҳем давомтиям, аз замони марги Ҷаббор Расулов мехоҳам ёд кунам ки воқеан рост аст ки дар вақти анҷумани комсомоли ленинии ҷамҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон аз бемории сактаи дил ҷон дод, яъне дар як маҷлиси ҷавонони Тоҷикистони шӯравӣ ҷон дод. анҷумани ҷавонҳо баргузор мешавад. Ҳамон рӯз Ҷаббор Расулов ҷон надодааст. Ҷаббор Расулов ҳамон ҷо ба бемор мешавад, дар ҳамон вақте ки дар трибуна суҳбат мекард, аҳволаш бад мешавад, лекин ба ҳар ҳол суханрониша ба анҷом мерасонад. акси охирину вопасинашам ҳаст, аз ҳамон анҷуман чанд аксаш ҳаст албатта, ва он чизе ки нақл мекунанд, дар вақти суҳбат дилаш чанд маротиба меқапад, об менӯшад,
ва суханрониша ба охир мерасонад бо вуҷуди ҳамаи ҳамин. Лекин баъзеҳо мегӯянд ки аз миёни маҷлис рафтагӣ, баъзеҳо мегӯянд ки маҷлис тамом мешаду баъдан аз пушти парда гузашта беҳуш мешад. вале дар Википедияи тоҷик дақиқан ҳамин гуна навист ки дар маҷлис ҷон дода. Не, дар маҷлис ҷон додааст, дар маҷлис ба ҳар ҳол дар беморӣ дар назди табибҳо ҷон додагӣ. Хай ба ҳар ҳол ҳамин хеле ки дар маҷлис аҳволаш бад мешад. Ха дар умум дар маҷлис ҷонаш вопасин лаҳзаҳои ҳаёташ дар маҷлиси дар анҷумани ҷавонҳо буд. Ин аз он ки Ҷаббор Расулов воқеан чанд рӯзам бемор будагӣ, лекин вай як шахсият одаме будагӣ ки кор барои вай аз ҳама чиз афзалтар, вазифаи вай барои вай аз ҳама чиз болотар меистод ва вай бо вуҷуде ки бемор буд ба он анҷуман рафт. Ҳозир пресс-конференсияҳо мешад, вазирҳо фақат муовинашон нагӯштида мекунанд ки вай шамол хӯрдему кам месулфем ё ки бинимон фих мекунад гуфта баъзе роҳбарон муовинашон мепурсонанд. Ҷаббор Расулов воқеан бемор будагӣ вай, лекин бо вуҷуди беморӣ рафтагааст. Лекин як чиз дигар ман гӯям ки пайвастагиша ки Ҷаббор Расулов Леонид Ильич Брежнев ҳам дар яке аз маҷлисҳои ҷавонон бемор мешавад. ҳамин гуна сарнавишт Ҷаббор Расулов. Вай ҳар гашт албатта дар онҷа не, лекин дар яке аз маҷлисҳои ҷавонон бемор мешавад. Вопасин рӯзҳои умраш аз они Брежнев ҳам ва нақл мекунанд ки вақте ки вай дар маҷлиси ҷавонҳо баромада суханронӣ мекард, аз пушти парда капел об мондагӣ буданд барои вай. Вай ҳамин обаш гузашта капел чӣ мегӯянд, чакчак мегӯянд, баъзеҳо об мегӯянд, капел мегӯянд. Ҳамуна дар чаконда дар вай ва ҳамон вақт ҳамун дар маҷлиси ҷавонҳо иштирок кард. Як вопасин рӯзҳои зиндагии ки ҳам Леонид Ильич Брежнев ҳам ба Ҷаббор Расулов монанд дар анҷумани ҷавонҳо. Акнун инҷо суол аст ки чаро яъне инҳо то ин ҳад яъне намедонам курси дӯстдор буданд ё ки мансаб дӯстдор буданд ки шароит ҳамина тақозо мекард ки то охирин лаҳзаҳои марг дар сари вазифа мемонданд. Не, ин масъулият буд. Ин як чиз дар замони шӯравӣ махсусан мо агар албатта дар ҳама давру замон инсони мансаб дӯстдор, курси дӯстдор онҳо ҳастанд, лекин вақте гап дар масъалаи котиби якум мерафт, масалан Ҷаббор Расулов масъалааш мерафт, Ҷаббор Расулов мансаб дӯстдор набуд. Ҷаббор Расулов одаме буд ки мансаба барои худаш масъулият қабул кардагӣ буд. Ин сарнавишти мардума барои худаш масъулияти ҷиддӣ қабул кардагӣ буд ва ин нафар аз тамоми чиз гузашт. Аз тамоми чиз, ҳол дар давоми суҳбат мо гапҳое мегӯем, аз тамоми чиз гузашт ва фақат барои хизмат ба мардумаш, хизмат албатта дар доираи чаҳорчӯбаи ҳамун замон, хизмат албатта аз рӯи ҳамун шароити ҳамун муҳити ҳамун замон, хизмат дар доираи идеологияи ҳамун давре ки вай маскав таъин мекард, аз рӯи системае ки низоме ки вай маскав таъин мекард, лекин дар доираи ҳамунам хизмат мекард. 20 соли роҳбарӣ ва сухани таърихии Ҷаббор Расулов, яъне ҳамун сухане ки намедонам то куҷо воқеият дорад надорад, аз 40 олим якта пахтакор беҳтар. Оё обрӯи ин шахси таърихиро поин набурд? Рости гап ҳамин гапа бисёр мегӯянд. Шояд Ҷаббор Расулов гуфта бошад. Шояд Ҷаббор Расулов гуфта, лекин ман шунидагӣ ки аз 20 олим гуфтагӣ не, аз 20 адиб гуфтагӣ ман ба шояд ҳамин хеле гуфтагӣ ман. Олим не, адиб гуфтагӣ. Ва гӯё ки ким маҷлис меша дар масъалаи тарбияи интеллигенсияю ҳамин ва талаб мекунанд ки факултетҳои гуманитарии филология ҳамин хеле чизои зиёд кунем гуфта гурӯҳҳои чизоя. Расулов як масъала бардошта мешавад ва Расулов гӯё ки хеле ман рости гап дақиқ баромади калима намедонам, хеле шундагӣ ба мин вай ҷумлаи намедонам, лекин шундагӣ баъд вай мегӯяд ки ман ба аз 20 адиб, ман фикр мекунам ки филолог гуфтагӣ, нависанда шояд гуфта бошад, адиб гуфта бошад, олим фарқаш не. Аз 20 одами эҷодкор мегӯяд, ман ба 20 пахтакор беҳтар, якта пахтакор беҳтар. Ва ин маънои он надорад ки Ҷаббор Расулов зидди масалан ҷомеаи эҷодкор буд, зидди олимҳо буд, зидди ихтироот буд. Не, Ҷаббор Расулов шахсияте буд ки ба ин чизон таваҷҷӯҳ мекард. Мо аз нақлҳо, аз навиштаҳо медонем ки ягон ташаббусаш Ҷаббор Расулов бе иштироки Мирзо Турсунзода то замони зинда буданаша намегирифт. Ягон ташаббусаша. Дар ҳар як ташаббусе ки вай ин одам мекард ва ҳар як коре ки ин одам карданӣ мешуд, аввал Мирзо Турсунзода, Боқир Раҳимзода, Мирсаид Миршакаре ҷиғ мезад. Аввал ҳозир аввал ҳамин масъалаи ҷиғ мезад. Бале воқеан мо ин факторам барои ҳамин ҷолиб аст ки чаро дар ҳамин миён бо он ҳазораи Сино мегузаронд баъд. Ва ҳозир давомаш ман ҳазораи Сино ва ман алоҳида суҳбат мекунем ва бисёр масъалаи аҷиб аст ва ям барои ҳама аҷиб. Ин ҳамин гуна шахсият буд. Дар замони Ҷаббор Расулов як илми тоҷик ниҳоят пешрафтагӣ буд. ин солҳои ҳукмронии Ҷаббор Расулов ба илми тоҷик дараҷаи бисёр баландаша пеш рафт.
институтҳо ҳам ту барои вай шояд вай роҳбар шояд сари ҷаҳл шояд сари шӯхӣ шояд сари ханда бисёр чиз қабул кардан дар кор не масалан як анекдоти ҷабор расулов мегӯм ҳамун отдели кадрҳои ҳизби коммунист барои се вазифа ҷабор расулов шӯх ҳам будагию баъд нохост аз занаш явон чи мебуромдагӣ масалан отдели кадрҳои ҳизби коммунист ситои шӯравӣ мебиёрад се нафара ба мансабҳои нав пешниҳод мекунад ва мебиёд ки се кас штагӣ ҳа шумо кӣ мебахшед ман номам арслонбек мегӯяд номи шумо чӣ номи ман ҳаким чиз дигар он тошбек будагиз номи шумо чӣ номи ман масалан қулмурод қулбек ягон чиз дигар ман фаромӯш кардам номошонам хеле номои умуман вай ба номои хандаовар ба расулов мегӯфт ки агар мо мансабҳои давлатӣ ба дасти арслонбеку ин темагар ин чӣ мешад гуфта одамое меранҷондааст аз ин ҷиҳат вай роҳбар буд шояд аз даҳонаш баромадагӣ лекин ин кредои зиндагӣ ин ғояи зиндагии ҷаббор расулов ин набуд ғораи сиёсатдориш ин набуд дар замони ҷаббор расулов илм хеле пешрафтагӣ буд махсусан дар соҳаи кишоварзӣ дар соҳаи илмҳои аграрӣ махсусан дар соҳаи умуман ҳама илмҳо санату адабам хеле пешрафтагӣ буд дар замони расулов вай соли 70-80 ин замони ба санату адаб роҳбарӣ кардани мирзо турсунзода меҳрубон назаров ин замоне ки санату фарҳанги тоҷик ба дараҷаи бисёр баланд пешрафтагӣ буд ин гап шояд гуфтагӣ лекин ҷаббор расулов баъзе хислатҳо доштагӣ масалан вақте ки иосиф брагинский бо ҷаббор расулов кор кардагӣ вақташ иосиф брагинский олими тоҷик олими бисёр машҳури русский адаби тоҷик омӯхтагӣ ин одам вақташ ба дар данғара фаъолияти кориш сар мекунад баъдан дар кумитаи маркази тоҷикистон бо ҷаббор расулов кор мекунад баъд чандин сол вай Москва зиндагӣ карда гашта кӯшида як замон душанбе масалан меҳмон шуда мебиёду мехоҳад дар мурди ҷаббор расулов бинад дута китобаш ҳадия мебиёрад мехоҳад бинад масалан китобаш оварда ҷаббор расулов вай мерад ки ҷаббор расулов нест ё ҳаст қабул мекунад ҳам ду китобаш бо соидат ҷаббор расулов тӯҳфа мекунад ҷаббор расулов ду китоби брагинский мепечонаду ба институти забон мефирсонаду менависад болошба ки ман филолог не ин китобҳо ба ман лозим не ина баред ягон кас хонад мегӯду ҳамин китобҳоя ба унҷо мефирсонад брагинский дида хеле хафа мешавад бисёр сахт хафа мешавад ки ин тӯҳфаи мана масалан як олими мисол соҳаи як олими дигари ман мисол мебарам олими дигари тандурустӣ ман фаромӯш кардам номаша як китоби калонаш дар соҳаи медицина ҳамчун ҳадия ба ҷаббор расулов бо соидаст метиҳад ҷаббор расулов мефиристад ҷаббор расулов ҳамрӯз бо даст ёрдамчиш дода мефирсонад ки ман олими соҳаи тандурустӣ ин китоб чикор мекунам ина баред ягон кас дигар хонад ин хел одатҳо ҳам ин хел хислатҳо ҳам дар фаъолияти ҷаббор расулов ҳаст дар масъалаи ҳазораи сино бигем ки яъне агар ки одами ин соҳа набуд ҳамчун сиёсатмадор масалан чаро пас ҳазораи синоро бо шаҳомат гӯш кун ин як масъала вай одами гуфтам ку ин одами фарҳангдӯсту адабдӯст набуд не ин одаме буд ки мисли дигар роҳбарҳое ки то ин будану масалан баъди ин будан ҳастанд адабиёта фарҳанга ҳамаи мароми давлатдорӣ намекард дуруст ҳам мекард ин нафаре буд ки масалан сухани 4 нависандаю 4 актёра сухани пешгому пештоз намекард ин одаме буд ки меъёра нигоҳ медошт ва дуруст ҳам ба фикри ман мекард мо як маротиба дар солҳои 90 дидем ки масалан танҳо ба сухани зиёёни эҷодкор бовар кардан ва дигар соҳаҳое фаромӯш кардан чӣ рӯзҳо ба мо овард ки мана имрӯз мо дидосем натиҷаша мо қариб дар замони солҳои 90 ва баъди вай мо масалан хай замон ҳамин хел шуд ин айби ягон касам не ин айби масалан ягон чизам не мо бисёр ин дар солҳои 90 саришта накардем мо худшиносӣ гуфтему маслаҳои дигар гуфтему мо илммона нагуфтем институтҳои мо барҳам хӯрда бурафт институтҳои мо олимҳои беҳтарин дар соҳаи кишоварзӣ дар соҳаи физика химия математика аз тоҷикистон монда рафтанд масалан мо бисёр чизҳое нагуфтем мо фақат масъалаи ҳазораи сино ташаббуси расулов не ҳазораи сино ин ҷашне буд ки вая дар сатҳи байналмилалӣ ва дар сатҳи иттифоқи советӣ ҷашн мегирифтанд то ҳазораи сино мо як чизи дигар гуфтан мехоҳам ҳазораи синое ҷашн гирифтан барои тоҷикистон ба осонӣ ба даст наомадааст барои интеллигенсияи тоҷик барои аҳли илми тоҷик ҳазораи сино бисёр ба душвориҳо ба даст омад умуман синоя тоҷик гуфтан ва синоя тоҷикистон аз худ карданаш дар замони шӯравӣ ин яке аз дастовардҳои бузургтарини тоҷикистон буд киҳо даъво доштанд барои сино барои сино албатта ӯзбекистон даъво дошт барои сино дигарҳо ҳам даъво доштанд лекин дар замони шӯравӣ ин баҳсҳои хеле зиёд ҳаст ки аҳли илм ина медонанд
عموما در نه تنها سینو این از سالهای 40 50 60 همین چند سال نه تنها درباره هر یک کلاسیکوی ادبیات و هر یک بزرگ علم گذشته بحث بود. مثلا درباره کمال خوجندی که مثلا وی از تاجیک ها گوییم، از ایرانی ها گوییم، درباره سعدی شیرازی، درباره فردوسی، درباره دیگرها هم این بحث ها بود و استاد عینی یکی از اشتراکچی های فعال این بحث ها بود. مثلا دیگرها هم بودن، همه شرق شناسا در مسئله سه تا بزرگ آسیای مرکزی، ابو علی ابن سینا، ابو ریحان بیرونی و فارابی و ابو نصر فارابی. اینها نفرایی هستند که اکثر کل ایجاداتشون به زبان عربی آفریده هستند. اینها نفرایی هستند که زبان علمی همون زبان دورهاشون همین بود. اینها نفرایی هستند که یگان چی از زبان تاجیک از اینها به میراث ماندگی، یگان مثلا یگان مصر شعر، یگان از سینا ها کم، از سینا بیشتر به هر حال به زبان تاجیکی اثر ماندگی، دیگر همش به زبان فارسی تاجیک اثر، دیگر بسیار اکثری کارشون به زبان عربی، کار علمیشون. وقتی که در زمان شوروی دولت ها پیدا شده آسیای مرکزی، تاجیکستان و ازبکستان و قزاقستان و قرغیزستان و ترکمنستان و همه همین ها، این نقض میدونیم همه ما که در آسیای مرکزی امروزه از قدیم الایام بزرگای تاجیک صاحب علم بودن، صاحب ادبیات بودن، صاحب فرهنگ بودن، لیکن این زمان آمد و اینها دیگرها صاحب کردن شدن. بحث ها خیلی تیزتون بود بحث ها و همین گونه شد که برای عدالت رعایت شدن گویا که ابو ریحان بیرونی ازبکستان گرفت، ابو نصر فارابی قزاق‌ها گرفتن و ما و اهل علم ما تنها با گذشتن از هر دوی این بزرگ صاحب سینا شدن. این آسان نبود این کار. ما سینا هم از نمی گرفتیم، لیکن این تلاش های شبانه روزی هم رسولوف، هم آسیمی، هم دیگر علمای تاجیک، هم خودی ترسنزاده بیواسطه و عموما همه آنهایی که در زمان شوروی گپ داشتن، گپشون مقام داشت، البته گپ داشتن، مقام داشت گپشون. ما همه خیلی شخصیت ها بعد همون زمان درو گرفته دانشگاه های و مؤسسه های به نام فارابی در قزاقستان ماندن، در ازبکستان کتابخانه دانشگاه و چیزای به نام بیرونی ماندن و تاجیک ها سینا گرفتن. با وجود همین از سینا دست نکشیدن، بعد برای سینا دعوا کردن گرفتن. با وجود همین ازبکستانی ها برای ازبک ها برای سینا دعوا کردن گرفتن. با وجود همین و وقتی که درباره سینا کتاب چاپ شد در مسکو، اولین کتاب، و این کتاب موندن که سینا فرزند بزرگ خلق تاجیک، همونجا هم دعوا شد. من میدونم که قریب 5000 نسخه کتابه از صحیفه یکمش همین خیلی بریده قطعی پرافته کلمه تاجیک برابر پرفتگی و همون زمان از مسکو سپارش میشد که تاجیک گفتن سینا ممکن نه، در برابر این ازبک گفتن سینا ممکن نه. سینا فرزند بزرگ شرق، متفکر بزرگ شرق، این شرق تمام دنیا نمی دنیا این شرق، لیکن سینا فرزند بزرگ شرق، سینا تاجیک گفتن سینا ممکن نه و همین گونه بحث ها شد. بعد وقتی که هزاره سینا برگزار میشد، هزاره سینا یک جشن سیاسی میشد، نه تنها یک جشن فرهنگی و علمی و مثلا و یک جشن سیاسی میشد. از این بحث ها حکومت مسکو هم برای این توجه میکند و قرار میشد که جشن از مسکو آغاز مییابد. در بعضی جمهوری ها در اینستیتوت های علمیش هم خیلی بعضی چهاربینی های خرد میگذارد که جشن های کلان سه تا میشد، یک در مسکو میشد، یک دویم در تاشکند میشد، سوم جشن جنبستی همچون میراثبر اساسی سینا و همچون صاحب اساسی سینا در دوشنبه میشد. خیرت که همین اعتراف شده است که یعنی به هر حال این تلاش های آسیمی رسولوف البته تلاش های اینا این و همین گونه قرار میشن، جشن قرار میشد همین گونه. حالا بیاد از جشن هزاره سینا دیگه بگذارم که جوابش گرفتیم. نه حالا دوامش این جشن جالب علاکون قهرمانی رسولوف خب هم قرار میشد. بعدا جشن در مسکو، جشن اول که میشد در مسکو، ما با گلجهان بابا صادق در صحبت با ما نقل کردیم. گلجهان بابا صادق کاتب ایدئولوژی هم بروز گلجهان بابا صادق و آسیمی جغزاده رسولوف میگه سپارش میداد که
рафта мегӯ дар Москва ва дар Ӯзбекистон дар Тошкент ба диққат назорат мекунед ки онҳо чӣ кор мекунанд ва ҳар соат ҳар лаҳза ҳар дақиқа ба ман ҳисобот метаҳед ки мо аз онҳо бештар ин ҷашнро гузаронем бо шукӯҳтар корҳои онҳо мекунанд чанд баробар бештар мо бо шукӯҳтар ин ҷашнро гузаронем ва ҳамин гуна қарор мешавад дар Москва ҷашни ҳазораи ин бисёро медонанд ҳазораи сино дар Москва вақте мешавад иштироки котибои аввали ҳизби коммунист дар назар гирифта шудагӣ не на иштироки Рашидов на иштироки Расулов лекин вақте ки делегатсияи Тоҷикистон Москва мерад Рашидов ки шахсияти таъсиргузори замони худаш буд сиёсатмадори бисёр машҳуру бузург буд ва узви бюрои сиёсии ҳизби коммунистӣ буд Расулов узви бюрои сиёсӣ набуд вай узви бюрои сиёсии ҳизби коммунистӣ буд ва гапаш вазнадортар буду вай ба имконотҳои вай бештар буд вақте ки делегатсияи Тоҷикистон ба Москва мерасад яке аз ҳунармандо яке аз намояндаҳои ӯзбекҳо мегӯяд ки дар ҷашн Шароф Рашидов иштирок мекунад ин тоҷикҳо дар ҳайрат мемонанд чунки барнома чоп шудагӣ дар барнома якум суханронии президенти Академияи фанҳои СССР президенти Академияи фанҳои Тоҷикистон дуюм Муҳаммад Сайфиддин Осимӣ президенти Академияи фанҳои Ӯзбекистон Содиқов унҷа Рашидов нест агар Рашидов рафта суханронӣ кунад агар тамом он ҷашн дигар аз Тоҷикистон нест аз тоҷикҳо ҳам нест ва бобо Содиқова Гулҷаҳон ба ҳолам зинда он кас умршон дароз бошад бобо Содиқова занг мезанад ба Расулов Расулов мегӯяд ки шумо мегӯд худатона бой натетон он вай ҷашн бисёр муҳим буда баъд номусу виҷдони ҳар як тоҷик буд вай он замон бисёр муҳим буд шумо мегӯд худатона бой натетон Расулов ё Рашидов иштирок намекунад ё ман ҳам иштирок мекунам гуд он замон Расулов ҳақ надошт хеста худаш самолёти шуд Москва равад ҳамун шаб он замон вай бояд ки ҳамааса ба Москва ҳаслат мекард мувофиқа мекард ва Расулов як шаб то саҳар хоб нарафта тамоми корро мекунад ки Шароф Рашидов дар ҷашни ҳазораи сино иштирок накунад бо тамоми одам худаш ганда мекунад бо тамоми ҳамин элитаи сиёсии Москва ва пагоҳ саҳар вақте ки Шароф Рашидов галстукша баста фасон шуда аз меҳмонхона фаромада ҷашни ҳазораи сино омоданӣ мешавад Шароф Рашидов аз кумитаи марказии ҳизби коммунист ба ҷашнгирии юбилеи кадом колхоз мал давеми беларусиями грузиями куҷо мефирсонанд ҳамчун намояндаи бюрои сиёсӣ ва ҳамин гуна Шароф Рашидов дар ҷашни ҳазораи сино ширкат намекунад ин як дуюм масъалае ки дар ҷашни ҳазораи сино мешавад дар ҷашни ҳазораи сино тавре гуфтам якум Академияи фанҳои СССР дуюм Академияи фанҳои Ӯзбекистон Тоҷикистон ва сеюм Ӯзбекистон бояд баромад мекарданд вақте ки Академияи фанҳои СССР президенташ роҳбараш суханронӣ мекунад мувофиқи барнома дуюм сухани навбатӣ ба президенти гуфтам ба Осимӣ хеста либосашо дуруст карда наздики мо рафта мешавад ки Ӯзбекистон академик Содиқов гуфта ӯзбекҳоя ҷиғ мезанад боям инҷа ба хиёнат мешавад нисбати тоҷикҳо ва Содиқов дуюм ҳамчун меро ҳамчун намоянда рафта иштирок карда дар бораи сино маърузаша хонда мебиёд сеюм сухана ба Осимӣ метиҳанд Осимӣ баромада дигар аз рӯи коғазаш нею бисёр тезутун ҳарфҳои сахту дағал мезанад ва иҳонат ҳам мекунад бисёриҳоя аз зал ҳам чандин нафар тоҷикҳо олиму аҳли илм додувой партоӣ мекунанд ҳамунҷа ҳам бо дахолати Ҷаббор Расулов вақте ки бегоҳ ҳамин ҷашна пурра дар телевизион нишон метиҳанд бо дахолати Расулов аввал монтаж мекунанд аввал суханронии Осимӣ мерад баъдан суханронии Шароф Рашидов мерад ин хизмати анами одаме ки гӯя гуфта бошад ки ман ба аввалимда пахтакор беҳтар ҳамин корро мекунанд вақте ки ҷашн дар Тоҷикистон мешавад дар Ӯзбекистон мешавад инҷа супориш тавре гуфтам супориш метаҳад ки назорат кунед ки мо ӯзбекҳо кам нашавем гуфта вақте ки ҷашн дар Ӯзбекистон мешавад ҷашн дар Тоҷикистон баргузор мешавад Расулов президенти Академияи фанҳои СССР мебиёяд душанбе Расулов вай бояд медид я президенти Академияи фанҳои СССР одами бисёр таъсиргузор ва узви ҳизби коммунист узви бюро ваям мансабаи баланд вай бояд Расулов вай медидаст Расулов меҳмондории тоҷикия фаромӯш мекунад мегӯяд ки як чойник чой мемонтон мегӯяд дута пиёла дигар ҳичи намемонтон қабулаша мегӯяд ва Расулов ҳамагӣ ё 3 дақиқа ё 4 дақиқа қабул мекундаша ҳамтун нағз хушомадед душанбе ба ҷашни нағз гузарад мегӯду
тамоман дуруст қати ҳамун академияе ки ман фаромӯшам номаша президенти академияи фанҳои ССР дуруст муносибату муомила намекунад ва хавай албатта иштибоҳш дарк мекунад ва ҳамин гузаронидани ҷашни ҳазораи Сино ин ташаббуси Расулов буд. дар замони шӯравӣ ки дар масъалаи Сино бисёр гапҳо шуд, лекин ҳатто Солдатзе гуфтани занак дар бораи Сино китоб нависта мебиёд, дар китобаш Синоя тоҷик нависта мебиёрад, инҷаба кормандои нашриёт майдачаҳо китоби худамро чоп кунем гуфта китоби ӯзро қабул намекунанд, ки ина мо нақша надароварда будем палон бисмадон гуфта қабул намекунанд, барои он ки ягон китоби худашон чоп кунанд. Вай занак мебарад китоб тошкан метиҳад, онҳо гирифта узбек нависта Сино мебуранд, китоб машҳуртарин китоб дар бораи Сино ана китоби занак вай рафт ба Синои узбек гуфта. мо ҳамин гуна дар бораи Сино вай ҳамун шабурӯз масъалаи номуси нангу номуси миллии тоҷикӣ буд. Вай ҳамун замон хизмати анами одам, хизмати Осимӣ, мана инҷа қабри Осимиам ҳаст, худо раҳмат кунад, ҳол дар бораи Осимӣ ҳаррӯз худо суҳбат мекунем. Хизмати Осимӣ ҳамин одам қати мо Синоя гирифтем ва дар баробари ин мо аз номуси виҷдони халқамон ҳимоя кардем бо вуҷуди он ки ба душвориҳо. ин гуна ҳодисаҳо бисёр шудагӣ дар ҳар як чорабиние ки ҷашнгирии ҳар як фарзанди бузурги ҳамин миллати тоҷики он замон хай дар Самарқанду Бухоро зиндагӣ кардагӣ, ин гуна гап буд. мо бисёр мушкил доштем, лекин ин мушкилиҳои он замон ҳамин бузургои мо ҳал мекарданд, ҳамвор карда ва имрӯзам давом дорад. биед мо воқеан як ҷавоби бисёр пурра дар мавриди ҳазораи Сино ва қаҳрамониҳои Ҷаббор Расулову Осимову дигар азизо гуфтем. Бодам ба зиндагии худи Ҷаббор Расулов мегузарем. Борон мон гирам. Борон мон. Кам хайрият. Борон мон. Дастам як хат сарф шид, чанд хути. Ҷавонем. Хуб, дар мавриди он мехоҳам фаҳмам ки чаро давраи шӯравӣ мо ҳамеша кишвари аграрӣ бештар муаррифӣ мешудем ва чаро ҳамеша мо ҳамчун як кишвари маҳсулоти хом ба Москав рӯй мекардем, ҳама молу ашёи хомамона ва аз он тараф молу маҳсулоти тайёр мегирифтем. Тоҷикистон худаш кишвари аграрӣ буд дар замони шӯравӣ бевосита. Я дар бораи он ки корхонаҳои калон баъд ино охирон баъди сохта шуд, аввал кишвари аграрӣ буд. Дигар ин ки инҷа ҳоли барои коркард корхонаҳои калон ҳам набуд, асосан пахта ва Расулов аввалин нафаре ки ин як ҳадаф дошт, ҳамчун роҳбаре ҳадаф дошт, истеҳсоли пахтаи тоисомо 1 миллион тонна расонад. 1 миллион тонна расонад. Расид? Соли 1980 истеҳсоли пахта ба 1 миллион тонна расид. Меган ҳамин ҳисоботи бардуруғ аст. Ҳичи бардуруғ не. Расид ба 1 миллион тонна ва Расулов мана қаҳрамони меҳ социалистики пешаш ба медалаш истодааст. Ҳамин медала дар ҳамун гирифт. Ва ин ҳадафи ормони Расулов буд. Расулов ба совхозу колхоз ниҳоят сахт диққат медод. Расулов ба совхозу колхоз ниҳоят сахт диққат медод. ҳар як колхоза дар чанд гектараш чӣ коридагӣ совхоза, ки роҳбараш чӣ мекорад, чанд фоиза мегирад, ина бевосита медонист ва Расулов ҳамеша дар сари замин саҳро буд. Ҳамеша дар сари саҳро буд. Ман дар бораи сари саҳро дута гап мегӯм. Ман чӣ ба афсона гуфтам зиндагии одамам. Расулов як одаме буд ки нафс умуман надоштагӣ. Умуман нафс доштагӣ не. Ҷаббор Расулов ҳар ҷо ки мерафтааст бо ронандаш нони сиёҳ мегирифтааст, кефир мегирифтааст ва аз хонааш хӯрок мегирифтааст ҳамроҳаш. Хӯрок мегирифт ҳамроҳаш, термосаш чой мерад ноҳияҳо. Раиси ҳизби коммунистӣ. Президенти давлат ҳисоб диҳад, ако ҳозир президент ҳа. Он замон котиби якум ҳизби коммунистӣ. Кефир, нони сиёҳ. Нони сиёҳ ягон намуд хӯрок ва термосаш ба чой. Зиёфати ягон раиси колхозу совхоз қабул надоштааст. Ва супориши бевосита додагӣ ки ягон кас Расулов ба зиёфат накунад. Вақте мебиёяд, баъде ки тамом кард, баъд дар ронандааш мегуфтааст ки ягон ресторан ба нигоҳ дор мегуфтааст. Ба ронандааш медонистааст ки ресторани Расулов сояи ягон дарахт қади роҳ меомадааст. ҳамун сояи ягон дарахт ба дараб кӯрпача мепартояд, мефурояд. Расулов ҳамунҷа ба қати ронандааш ва ягон албатта охранак буданаш дар кор, қати ҳамунҳо шишта ҳамунҷа ҳамун хӯрок ки аз хона ширифтагӣ сар кунед, бо хӯрокаш ҳама вақт дар каструли дастархон қати бастагӣ будагӣ тугунча. Тоҷики асил дигар. Да. Ҳамуна гирифта кушода
дар ҳамунҷо як дамакак ёнбош карда дароз кашида ҳамуна хӯрда хеста мебурафтагӣ. Вале тасаввур ки имрӯз як бор сари колхоз мерем ҳамин гуна ҳолатро мебинем. Нагӯшинед. Ай вой. Ана гӯшинед. Дина ман нигоҳ кардам ки кадом ҷавонҳо куҷо рафтен нонамак песозиш гирифтосан. Хай майлаш. Ҳамин нонамак тоҷикӣ бисёр ҳамин анъанаи нодурустин. Тоҷикӣ вақташ ба тамоми шоҳҳою ғосибои ҳамиш хай нонамак песоз гирифтагӣ. Ин якам ба ифрот расонда ҳамира. Нонамак аз сари тоҷик монад. Ман зидди ҳамин нонамак. Албатта имрӯз бо масъалаҳои амниятӣ, бо масъалаҳои масалан сиёсаи ҷаҳон тағйир ёфтанаш албатта президент бояд ки ниҳоят сахт иҳота шавад. Ниҳоят сахт ва ҳимоя шавад. Чунки масъалаҳои амниятӣ замон дигар, он замон давлат замон Расулов бори тинҷи ором не. Лекин шумо тасаввур кунед ки вақти шумо як намояндаи масалан одитарини вазорати кишоварзӣ ё масалан вазорати маориф ё масалан вазорати тандурустӣ як сармутахассиси ягон шӯъбеш тафтиши мактаби деҳа мерад ё маорифи деҳа мерад ноҳия ё соҳаи тандурустӣ мерад ё соҳаи кишоварзӣ мерад, бовар кунед як ноҳия дар ташвиш мемонад ва як сармутахассисе ки он тарафаш кофта борои 1400 сом маош мегирад. Шояд мансаба намедонам чӣ гирифтааст. Вай роҳбарам не, мудири шӯъбаам не вай. Ҳола мутахассисам зери суол меравад. Вай мутахассис бошам зери суол меравад. Як ноҳия дар ташвиш, раис як ноҳия барги бед бори меларзад ки ҳамин одам рафта ягон бало нарафта. Ман ин чизои шоҳид шудаги ман дидаги ин чизоя. Як сармутахассис, як раис ноҳия меларзонад. Вале вақте ки Расулов мерафт, Расулов чандин бор мерад, гӯш ман чанд та мисолаш мебарам. Расулов мерад ноҳияҳо. Барои Расулов барои ҳайати меомдагӣ зиёфат ташкил мекунанд. Агар гӯсфанди куштагӣ медидааст махсус барои Расулов, ҳатман раис савхоза ҷанг карда мефтааст ин ҳаққи мардум ту аз савхози мардум аз моли савхоз ту накушти, колхоз ту накушти. Ва ҳатман Расулов гапҳои бад мезидааст. Расулов вақте ки сафар мекардааст болои миз ба ҳеҷ вақт арақа иҷоза намедодааст. худаш наменӯшдагӣ. Шояд менӯшдагӣ, лекин дар зиёфатҳо ошкора наменӯшад ҳеҷ гоҳ. Ва агар ягон ҷо равад ки ягон раиси колхоз маҷбур хаяр Расулов не дигар аъзои ҳайати рафтагию маҷбур зиёфат оростааст, мефтааст ки вақте ки капку пухта овардагию мол пухта овардагӣ гӯсфанду пухта овардагӣ, мефтааст ки ман ба фақат аз оби шӯрбош нимта биёрето. ҳамнам пинҳон мекардем гӯсфанди куштаги Расулов нишон наметиҳанд, ҳамнам гови куштаги Расулов нишон наметиҳанд, як зиёфати оддӣ меороянд. Мефтааст ки ман аз оби шӯрбо камтар биёретон, бульёнаша. Ва ҳамна мехӯрдааст. дар мавриди хоксорӣ Расулов поинта аст. ҳозир як чизга ман гӯям, ягам норак ба вазири кишоварзии СССР норак ба тафтиш мебиёяд. Сохмони норак рафтосад. раиси ноҳияи шаҳри Норак ва раиси Норак ба супориш мешавад ки ҳамин меҳмони баландмақом мебиёду меҳмондорӣ кунедон. Ино меранд ки вай унҷа гӯсфанд куштагию унҷа табақи капку унҷа вай Расулов ниҳоят асабӣ мешавад. ҷиғаза мегӯд ки ҳоли ҳамин рафта гап мешавад, мегӯд ҳамин мегӯд шумо инқа зиёфати шоҳона ороститон инҷа ба ҳамин гапа гуфтанаш ба як табақи калон моҳи капк бирён бошад мепухта, обпаз бошад тушони бошад оварда болои стол мемонанд ки вай вазири кишоварзӣ ки дар бораи хоксории Расулов бисёр шундагӣ буд, гӯё ба писханд як моҳ якта капка мегираду Расулов мегӯд, ҷаббор Расулович мегӯд, ҳамин кап мегӯд ба китоби сурхи Тоҷикистон ворид шудагӣ ҳам мегӯд. Ва Расулов ҳамун рӯз омада ҳамун раис Норак дафн мекунад кор. Тамомаша барои зиёфат шуда. Ва ҳамин гуна будааст, ҳаёташ ба рафта хӯрам ин корҳо масалан пурхӯрӣ кунам ин соя назорат намекунад. Якта шофёраш нақл кардааст ки ҳамин коргарои ҳизби коммунист ошхона дорад он кумитаи марказию, коргарои кумитаи марказӣ ин ҳамашон баъзан вақт берун обедкунӣ меранд ба ҳамин Расулов дар онҷа обед мекунад ошхонаи умумии комитаи марказӣ ба. Шумо куҷо меравед? Калапочи роҳат, калапочи роҳат, калапочи роҳат. Баъд як рӯз мегӯд ки ҳамин калапочи роҳат бисёр таъриф кардан мегӯд шофёри Расулову. Як рафта мегӯд ҳамин як аз хонааш як косаи як тугумча метиҳад ки рафта якта калапоча барошта биёр канӣ чӣ хел бошад ёрдамчеша. Ёрдамчиш мебиёд, ёрдамчи Расулов мешиносад кормандои роҳат. Баъд мегӯд ки эй ҳол калапоч тайёр 2 соат пас биёд мегӯд. 2 соат пас ин ронанда гашта мебиёд ки
як дастархони калонтар мекард. Мегӯд ин зарфи мо не, мегӯд ки зарфи шумо нағонҷиди ман додам, мегӯд бар. Оварда хада Расулов метаду мегарди, Расулов гашта ҷиғ мезанад. Ин чӣ мегӯд? Ҳам мекушод ки як баррачаи нав таваллудшудагия обпаз кара салат палату ҳама сиқати кара додааст. Ман ту чӣ биёр гуфтам, ту чӣ оварди мегӯд Расулов? Ба мегӯд ки ман нагуфтем, ин баста дод, ман надидем ин чӣ бошад. Гуфта бурда мегӯд сараш базану. Гӯ мегӯд ки Расулов ба ним порс як коса ҳамун калапочи тарифита барачаи бардошта те. Ҳамин хел гашта ҳам барача мефирсонад хонаи ва чойхон роҳат ба. Боз як мисол дигар. Яке аз колхозҳо дар ҷануби Тоҷикистон бисёр қафомонда мешавад. Бисёр қафомонда будааст ва раиси ҳамун колхоза ниҳоят Расулов дар маҷлисҳо ҷанг мекунаду, ҳақорат мекунаду ва як барномаи мушаххас метиҳад барои рушди колхозаш. вақте ки ҳамун сол колхоз нақшаи буд мекунад, план барзиёд иҷро мекунад ва ҳамчун миннатдорӣ, он сола раис колхозу я раис ноҳия бори вай буданд, обрӯ доштану мошин доштану чӣ бошад. ҳамчун миннатдорӣ ба Расулов як мошин ба бардошта тарбуз, харбуз ва чиз себ, нок, картошка пардон чизо оварда мехоҳад ки овара хона Расулов ба дарорад, биёрад. Ахрани Расулов мегӯяд ки фалон раис колхоз омадааст. Расулов аз хона берун мешавад. Расулов аз хона берун мешавад, мебурад ки ҳамин ман Расулов ҷабор Расулов ин кавсан аз хирмани мо бо ҳидоятҳои шумо, бо сарварии шумо мо ҳама қадар ҳосил гирифтем. Як дақиқа мегӯяд Расулов медорад аз хонаш як лали мегирад табақу мебиёд ду дона себ мегираду, як дона ноку, як хӯша ангура мегирад монду мегӯяд ки фалон хона мегӯяд, фалон вазир мегӯяд серфарзанд. Вай ниёзманд мегӯяд. Хони вай мефурем. Ман ҳама қадар бас, ман дигар аз зиёд намехӯрам. ин гуна шахсияте ки ин шахсият афсона. ин тасаввур кунед ки одам 20 сол котиби якум ҳизби коммунист бошад, чунон ба партия, ба ҳукуматаш, ба давлаташ содиқ бошад ки нақл мекунанд ки 20 сол соати 7 саҳар хеста, шиму костюм гасш баста аз радио гимни Советского Союза гӯш мекардааст. Соати 7 гимни Советского Союза садо метиҳад. Расулов ин садоқат ба ормонҳояш, садоқат ба ғояҳои зиндагиш ва садоқат ба давлаташ. акнун ман дар мавриди Расулов ва колхозу совхозу аграрӣ бисёр шунидам. ҳоли дар мавриди худсориш поинтар як суоли дигар дорам. Вале мехоҳам фаҳмам ки дар давраи Расулов мо ҳамчун кишвари саноатӣ чӣ чизо бунёд кардем? Пешрафт доштем ё не? Не, соли 80 корхонаҳои саноатӣ бисёр бунёд шудану. Агӯшун худаш дар ҳамин низомномае ки Тоҷикистон буд, дар Тоҷикистон, аку дар саноаткони Тоҷикистон дертар сар шуд. Саноатҳои масалан не дар вақт саноати масалан корхонаи ин калонтарини текстилу алюмини заводу дигарҳо албатта баъзи сохта шудану баъзи шабакаи арзи ҳастӣ кардану баъзиш будану баъзиш будан. Лекин аслан Тоҷикистон дар замони шӯравӣ кишвари маҳсулоти хом буд, кишвари кишоварзӣ буд ва асосан ҳамин самташ буд. Масалан дар замони шӯравӣ ҳама чизи Тоҷикистон аслан дар бузургтарин корхонаҳо дар замони шӯравӣ, сохтмони роғун дар замони шӯравӣ саршудагӣ. Бахусус давраи Расулов медонед дақиқан кадом чизи саноатӣ дорем мо? Не, ман ҳозир хеле заводу фабрикаҳо якта номбар намекунам ба ҳар ҳол. аз хоксори Расулов боз мехоҳем фаҳмем ки вақте пули Аминҷон Шукрӣ гум мешавад, мегӯянд ки гумонбар раиси якуми ҳизби коммунистӣ, яъне ба қавли президенти он вақта Ҷаббор Расулов дониста мешавад. Ин факти таърихӣ дорад? Аминҷон Шукӯҳӣ як одами замонаш ва машҳур, таъсиргузор, раиси кумитаи телевизион радио буду, сармуҳаррир буду, ҳамин хеле ино. Як шоири бисёр хубам ҳаст. Аминҷон Шукӯҳӣ воқеан Ҷаббор Расулов ҳамсоя будагӣ. Ба Расулов шабҳо бегониҳо вақти хаста мешудагӣ, ё Шукӯҳӣ хонаш ҷиғ мезагӣ, адам дукуса мешитагӣ, чой нӯшида, шахмат бозӣ мекардагӣ, ё ки мерафтагӣ хонаи Шукӯҳӣ. Тасаввур кунед, роҳбари давлат хонаи Шукӯҳӣ меравад, шахмат бозӣ кунӣ. Баъд Расулов танҳо зиндагӣ мекардагӣ, ба ҳар ҳол хонаи Шукӯҳӣ меомадагӣ, ба мешитагӣ. Баъд як рӯз Шукӯҳӣ вай мегирад, гонорари калон мегираду, ҳамин дар кисаи дуруни палтош мондагӣ будааст. Вай пул аку дар замони шӯравӣ пули калон ҳисоб мешуд, я мумкин як дар замони шӯравӣ 50 сом пули калон буд, бисёр калон буд. Баъд вай мумкин чанд ҳазор бошад. Баъд пула мебирад, ҳам кисаи палтош вай шудагӣ, шикоф шудагӣ, пул так меғалтад. Ва Шукӯҳӣ ҳам меёд сари ки пул нест дар кисаи палтош. Баъд
тамом коргарои ҳукумавия ҷиғ мезананд, милитсияи ҳамон замона ҷиғ мезананд, мебиёнд вақте ки рӯйхат мекунанд ки буд дар хонаи шумо охирон, мегӯд ҳеч ки набуд, шаб Расулов омада мегӯд тарсид, мегӯд Расулов чӣ хел ва Расулов хабар шуда мегӯд ки номи мана ҳамчун гумонбар дар парванда ворид кунед то мегӯд. Агар ман бошам ҳамонҷо мегӯд ки вай шукуҳи пулаша меёбад ҳарчи парванда давом намеёбад. Ба ҳар ҳол Расулов будаги. Расулов одами ба ҳар ҳол бо вуҷуди он ки одами хоксор будаги, лекин одами бесиёсат будаги, не ай ҳама заракаф мешудаги. Тамоми ҳам роҳбарою, ҳам вазирою, ҳамаш ай метарсидаги, бисёр сиёсатмадори бисёр дар ҷои дар корӣ бисёр бадзабон будаги, сахтгир будаги, бисёр одами вай будаги, ин ту принципиални, ако ин хоксор гуфта ин не ки ина гӯш накунанд, ина вай накунанд, албатта бисёр обрӯш калон будаги. Оилаи Расуловро гуфтед ки яъне танҳо зиндагӣ мекард. Чаро оилаи Расулов то ҷое ки хато накунам дар Москав аз ин ҷудо зиндагӣ мекарданд? Гап дар сари он ки вақте ки Расулов аз вазифаи сафири Иттиҳоди шӯравӣ дар Того буд, кадом давлати африкоӣ ба Душанбе даъват мекунанд, Расулов Душанбе мебиёд. Аз рӯи баъзе нақлҳои шундаи ман занаш хоҳиш намекунад Душанбе биёяд. Лекин аз рӯи он чизҳое ки ман худам омӯхта буромадам, ин ба он сабаб занаша намебиёрад ки ба фаъолиятҳои роҳбариш занаш дахолат накунад. Албатта зани як роҳбар ки вақте ки дар ҳамроҳаш ҳаст, албатта фаъолиятҳои дахолат мекунад. Як кас мебиёд ва миёна мекунад, як кораш буд мекунад. Бачаҳош камтар как масалан бартарӣ метиҳанд бачаҳои вай ки ин писари Расулов гуфта. Барои ҳамин шуда Расулов занаш намебиёрад ки фарзандош дар Тоҷикистон худошона аз фарзандои дигарҳо бартар ҳис накунанд. Занаш худаш як зани бонуи аввал эҳсос накунад, бачаҳош худашон фарзанди аввал эҳсос накунанд ва ҳамин гуна баробарию адолат аз байн наравад. Ва ин як дуюмаш ин ки оилаш ба фаъолияташ дахолат накунад. Барои ҳамин вай занак як умр дар Москав зиндагӣ мекард ва Расулов як умр дар Душанбе зиндагӣ мекард. Ва албатта ин ки дар Москав қариб ҳар рӯз рафта меомад, албатта занаш ҳар вақт ки рафт хона нези занаш меистод. ин аҷиб аст ки чаро аксар роҳбарони собиқ шӯравӣ ҳатто дар худи ҳамон Москав ҳам ё воқеан мисли ҳамин қаҳрамони имрӯзаи мо Ҷавлон Расулов зиндагӣ хеле хоксоронаву соддаву оддӣ доштанд, ё ки вонамуд мекарданд ки чунин зиндагӣ доранд. Чаро ин шеваи роҳбариро недалел ин хел набуд. Шеваи хоксорони зиндагӣ аз Сталин мерос мондагӣ. Сталин бисёр хоксорона зиндагӣ мекард, оддӣ зиндагӣ мекард. Ако замони Ленин ин хеле шукуҳ шаҳома худаш набуд. Вай соли 20 ва инқилобу ҷангу ҷанҷолу вай худаш Ленин чанд сол роҳбарӣ кард ба 17 то 24. Не вай акун аввалаш ҳамеш ҷангу вай қати инқилоб қати ҳам як чанд рӯз будам чанд сол. Вай он замон ин хеле шукуҳ набуд. ҳамин шеваи хоксорӣ баста. Лекин охир гӯем ки ҳама хоксор даст не, бисёриҳо масалан аз роҳбар ки мешуданд аз хона ба коттеҷҳо мекӯчиданд, шароитҳои аз квартира ба коттеҷҳо мекӯчиданд, имконотшон васеъ буд, хонаҳошон дар деҳаҳо нағз карданд, маошшон нағз буд, хӯрогирашон нағз буд. Лекин Расулов ин хел набуд. Расулов ҳамон хоксории шевааш нигоҳ дошта истод. худи Расулов масалан чӣ дороӣ дошт? ҳичи мана шоҳид Гулҷиҳон Босодиқова ҳоле ҳастанд дар замони Расулов котиби дуюм идеологӣ. Рӯзе ки Расулов аз дунё мегузарад, хонашо мебаранд Расулова ва аъзои ҳукумат меранд. Гулҷиҳон Босодиқова нақл кард, Тамара Абдушукурова ҳам шоҳид. Ман ҳозир хотирам ман ки ҳамин гапа Тамара Абдушукурова ман нақл карданд ё Гулҷиҳон Босодиқова нақл карданд. Ҳардушон ин барнома мебинанд, ҳардушон фаъол дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар YouTube, дар ҳама ҷо. Тамара Абдушукурова дорад саҳифа? Не, фаъоли ҳастанд ки мебинанд. Дар Facebook саҳифа доранд. ҳам Босодиқова дар Facebook саҳифа доранд. Ёдам нест ки Тамара махсус нақл карданд, ё Гулҷиҳон Босодиқова нақл карданд. Вақте ки Расулов мемурад, хай факташ аниқ аз даруни ҷевонаш як пар костюми нав намеёбанд ки Расулова пӯшонда бурда вай монанд. Он золо маросими ҳидо мешуд, шумо костюм пӯшида митинг месодӣ, як пар костюм намеёбанд, аз хонаш костюми нав намеёбанд. Костюмҳои обшустаю ва ҳозир хотирам мани ҳамин гапи Гулҷиҳон бо ин гапи Тамара Махсумовна, яке аз ҳаминҳо барои шавҳараш костюми нав хардаги будааст. хеле Гулҷиҳон Босодиқова нақл карданд. Босодиқова омада аз хонаш ё аз хонаи кадом одами дигар хабар мешад костюм нав доштааст, ҳамун костюма саросима бурда ба Расулов мепӯшонанд ва Расулов дар ба ҳамун костюм хок мешад, ҳамун таги хок ба ҳамун костюм будаги. Инҷа ман ба корманди Лучо вақте ин қабр кӯчонданд, инҷа аз боғи Садратдин Айни ба инҷа кӯчонданд, нақл кард ки ҳама инҳо ба кафан будану инҷа чанд кас кӯчид? Мана Ҷаббор Расулов, Боқир Раҳимзода, Муҳаммад Осимӣ, Камол Айни, Ашрафӣ. 5 кас.
ҳамин 5 кас ғафуров ҳа ҳамин 5 нафарашон бо кафан будану фақат Ҷаббор Расулов бо шиму костюм хок шудаги таги замин хок шудаги ва нақл кард ки ҳамин нишони қаҳрамон мин социалистиш ҳам дар ҳамун костюм кашол ҳамун костюме ки Расулов гӯр шудаги костюми худаш не дар хазинааш ҳамаги чанд пул будаст ки ва дар хазинаи ҳар як деҳқонам шояд бошад он қадар пул маблағаш. имрӯз фарзандои ғафуров дар куҷо чӣ дороӣ доранд? Инҳо дар Москав зиндагӣ мекунанд. Расулов инҳо дар Москав зиндагӣ мекунанд. Кор фарозин дар Москав ва Тоҷикистон доранд. ягон шукӯҳ шаҳомат ина ягон кас намедонад барои ин ки инҳо ба Тоҷикистон пайванд нестанд. Фақат як замон вақте ки Расулов ва қабраш масъалаи кӯчонданаш баромад як нафарашон зиддият эълон карда пайдо шуд кадом набираш буд. Фарзандои Расулов бо Тоҷикистон пайвандастагӣ надоранд мутаассифон. онҳо дар модарашон рус ҳамчун рус ба бовой растанд ҳамчун рус калон шуданд ва ҳамин гуна дар Россия монданд. бо Тоҷикистон мавриди эътиқоди диниаш дар Википедия навиштааст ки атеизм буд. яъне ин талаботи даврон буд ё воқеан фикр мекунед ки Расулов масъала эътиқоди ҳар кас ба эътиқоди худашу не ки ба фикри ман бояд Расулов атеист бошад. барои он ки Расулов он қадар муҳаббате ки ба ормонҳои ғояҳои ҳизби коммунистӣ дошт ва яке аз он ғояҳо албатта атеизм буд. ман фикр мекунам ки Расулов атеист буд. хай бо намедонам ин он наша дигар нигар. бале хоб ба соли дигар мегузарем ки як хатои Расулова метавонед шумо гуфта ки ин қадар мо аз Расулов васф кардему хоксор гуфтему дифоъ кардему ин чизо як хатои Расулов як чиз де далер дар замони шӯравӣ роҳбари давлатҳои майда роҳбари давлатҳои узви иттифоқ мухтор набуданд 100% ки гӯем ки вай фалон корро вай худаш пеш худаш карду вай иштибоҳи вай буд. инои дастаи ино бор мекарданд. инҳо вақте ташаббусе мекарданд бечора гӯшинед як масалан ин роҳбари як давлат барои сохтани як ҳайкал ҳақ надошт ки имзо кунад. барои ин ташаббусҳое гӯем ки ин ягон хатои Расулов албатта ҳамун масалан тамоми дороии Тоҷикистону сиёсати Тоҷикистон ба соҳаи кишоварзӣ бахшиданаш хато мегӯянд бисёриҳо ва инсон мегӯянд ки ба ҳар ҳол ин аз иродаи ин вобаста набуд. дар масъалаи ҳайкал як чӣ мегӯям ки вақте ки ҳайкали айне сохта мебиёранд дар 100-солагии айни сохта мебиёранд. кадом ҳайкали устода? ҳайкали пеш садбарг будагӣ 100-солагии айни сохта мебиёранд. ҳамун шабу рӯз як бадхоҳи устод айни менависад ки ин ҳайкал аз ҳайкали Ленин ки дар маркази шаҳр мондагӣ баланд поеш. Расулов алоб меандозад ки гӯятон гирад он ҳайкал афта. қариб иҷоза наметиҳад Расулов ки он ҳайкала монанд. он ҳайкала аз Ленинград сохта мебиёранд. ва ҳайкала омоданаш тамоми тамошо мекардаги халқи вай. ҳамунам Расулов оташ меандозанд. танҳо дахолати кадом аҳли зиёд бо даромада бо масъалаи гузоштани ҳайкал мемонанд ба Расулов ба ивази шояд ки карьереш мумкин набуд ҳайкал айна ҳайкал Ленин барам бошад. ба ивази карьераш иҷозат метавад ки ҳайкал айна монтон пояи ҳайкал Ленинам баланд бошад. вақте ки мана ин Турсунзодаи сохтмонаш мешавад ҳамин бевосита Расулов сохтаги ҳамин мақбари Турсунзодаям ҳамин оромгоҳ ҳам дар давраи Расулов бевосита 77 бевосита иштироки худаш қай сохтаги ина ва худаш ҳам лоиҳа қабул кардаги ҳамун ҷам аз бори Турсунзода менависанд ки ин пояи ҳайкал аз дар баландию асад баланд гуфта. Расулов ба ивази карьераш ҳамин корро мекунад. Расулов қаҳрамони бузургтарин набуд. خب پس نوشتم بازم میخواد که خطاش نمیگه. نه من مثلا گفتم که خطاگی‌هایی که اینها کردگی این از ناعلاجی. لیکن من افتاد نیستم که غفوروف یک شخصیتی قهرمان باید باشد. غفوروف رسولوف مثلا کارهایی که رسولوف کردگی این تماما گویا که غیر قابل قبول. نه این خیلی نه. رسولوف یک آدم عادی، یک سروری تاجیکستان که عمرشه برای تاجیکستان بخشید. یک لایحه بسیار موفق، البته از لایحه‌های خرد و میانه گفتید، ولی یک لایحه بسیار موفق بزرگ برای تاجیکستان که در دوره رسولوف عملی شد. 1 میلیون تن پخته. میگن که فکت دروغ ولی هیچ چی دروغ نه. هیچ چی دروغ نه. و 1 میلیون تن پخته این لایحه بزرگترین جبار رسولوف است و گمان میکنم که اگر ما مثل بلاروسیا مثل دولت‌های دیگر نظام کشاورزی شوروی نگاه می‌داشتیم ما خیلی برد می‌کردیم چون تاجیکستان با این اگری دیگه نه یک شخصیتی که دشمن رسولوف میتونیم بگیم شه
دشمن رسولوف بسیار تا حالی بسیار اهل ادب دشمن رسولوف، بسیار اهل فرهنگ دشمن رسولوف. برای که همه کشاورز کرد. نه برای آنکه رسولوف مثلا با وجود که رسولوف اسپکتاکل تماشا میکرد، تئاتر می اومد، همه کارو میکرد، به هر حال مثل دیگرها اهل علم و ادب نوازش نمیکرد و قدر نغز میبینند. در مورد سه شخصیتی که دوره رسولوف رشد کردند، کشور معرفی کردند. مومن قناعت شاعر برجسته تاجیک در زمان رسولوف رئیس اتفاق نویسنده ها شد، یکی از فیگورهای تاثیرگذار در اقصای SSR بود و دوره رشد نموی لایق بازار گلرخسار هم در زمان رسولوف شدگی هست. زیاد شد دیگه. نه پشتیبان اونها هم رسولوف بودگی، چون که رسولوف اگر بسیار مطلب اونها حمایت کردگی، لیکن یکی از فیگورهای اساسی که بسیار روشن ملکه صابرова در بالت در فرهنگ ملکه صابرова به کدام دلیل ملکه صابرova؟ با اون دلیل که ملکه صابرova بسیار طلبکار داشتگی همون سالها که اینا می‌خواسته که مسکو گیرد، لنینگراد گیرد، تئاترهای لنینگراد و مسکو اینا به کار جلب می‌کردگی و آذربایجان و اسیتی هم می‌خواستگی اینا گرفته برن. بسیار شرایط و امکانات وعده میکنن همین گونه. و صابرova واقعا رفتن میشد یک چند مراتبه. رسولوف به واسطه جیغ زده ملکه صابرova چندین بار خواهش میکند که نرود. مومی قناعت ملکه صابرova باز یک نفر از علم و ادب میگیرن. همه رئیسای کلخوزا سه نفر همراه میشن. خب دیگه آخری صحبت بود. ما از خاکساری رسولوف گفتیم، از قهرمانی های رسولوف گفتیم، از 1 میلیون تانه پخته هم گفتیم و کوتاه بیاید در مورد بیوگرافی رسولوف خیلی کوتاه اطلاعاتی که متولد کجا است، از خوجند است. رسولوف از خوجند است، از عائله کمبغل هست، تربیت گرفته اینترنت ها هست، در اینستیتوت خواجگی قشلاق خواندگی هست، بعد مکتب‌های حزبیه گذشته است، یک عمر فعالیت سیاسی کرده، فعالیتی سیاسی کرده است، فعالیتش از کمیته مرکزی حزب کمونیست تاجیکستان سر کردگی، فعالیت بیشتری کاری سیاسیشه و سر کردگی در مسکو یک مدت مصروف بودگی و قبل از به تاجیکستان رهبر تعیین شدن در سفیر اتحاد شوروی در یکی از دولت‌های آفریقایی بودگی با دخالت و با توصیه باباجان غفوروف که اینا بسیار نغز میشناخت سرور تاجیکستان تعیین میشد و 21 سال تاجیکستان رو رهبری میکند. در زمان شوروی بیش از 20 سال بریژنف رهبری کرد، بیش از 20 سال جابور رسولوف. در تاجیکستان خطا نکنم اولین رئیس حزب است که از 20 سال زیادتر 20 سال رهبری نه یا کسی که این بار بسیار کرد نه این بار نه رهبری کرد و رسولوف نفری در زمان خودش بسیار فیگوری در اقصای اتحاد شوروی تاثیرگذار بود، آدمی مشهور بود، ابروش خیلی کلام بود، به واسطه بریژنف حرمت میکرد. حتی در یک ضیافت بریژنف بر خاطر این توست میگوید که خاکسارترین با وجدانترین پاکترین راهبر ما میدونم که این رسولوف هست. اوتاخان لطیفی بعد این گپ میخواست درباره این یک اوچرک نویسد، نام اوچرک خاکسار در گزیده پراودا باید چاپ میشد، لیکن وقتی که پیش از آورده میخواند خودش نمیماند که نه نویسنده تعریف نکنید گفته. عموما یک آدمی یک عمر برای وطنش دولت خدمت کردگی. تاجیکستان خوشبختانه این قدر کرد رسولوف. من قبرش در آرامگاه لوچوب در آرامگاه بزرگ قبر سابقش در آرامگاه عینی در باغ عینی بعدن کوچاندن در آرامگاه لوچوب و یکی از ناحیه‌های کلانترین کشاورزی تاجیکستان ناحیه جابور رسولوف نام جابور رسولوف دارد. تاجیکستان شخص قدر کرد. راست گپ بسیار نفرها میخواهند که جابور رسولوف من میدونستم که بسیار میخواستن یک نفر میخواستن که اثرها بنویسن، اثرهای بدیهی نویسن. البته حال این گونه اثرها پیدا نشده است. ما ابراز این آدم حالی تصویر نکردیم، لیکن در خاطره و یادداشت که درباره جابور رسولوف هست این دریا هست، بسیار هست و همه از شخصیت خاکسار و فروتن و خدمتگار خلق بودن غفور رسولوف گپ میزنند. سلامت باشید. آخری صحبت است
و امیدوارم که شما سه صحبت قبلی ما را که شما از استاد ترسونزاده و بابا جان غفورов و محمد جان شکوری بخارایی و اینک استاد روانشاد جبار رسولов ولی که استاد میگفتم دیگه معذرت که کلمه مود شده در زبانمون و تشکر میگم از برادرمون عادلی ناظر و امیدوارم که چون هر وقت دیگر از 10,000 زیاد بیننده پیدا میکنه این صحبت های ما توجه شما مهر و محبت ما را زیاد کرده است. عادل نوبت ما چند وقت نیست که چرا دیگه برنامه نمیشد مردم میپرسن بسیاری ها میخوان که درباره اوسیمی برنامه شود درست گپ اوسیمی ها بسیاری میخوان درباره اوسیمی برنامه شود من بالاخره قریب 10 نفر نویس ولی در کامنت ها زیاد بازار صابر گفتن نمیدونم برای چی میخوام که فهمم که ما درباره بازار صابر چی میخوایم گفتن بازار صابر بدتر در عرفه زادروزشون ها برای زادروزشون ها نه زادروز بازار صابر مای نه بازار صابر و دیرو من میخوام درباره اوسیمی صحبت باشد صحبت بعدی چون که بسیارها از اوسیمی خواستن صحبت کنن زادروز استاد لایق نزدیک است 90 سالگی ممکن قناعت برن صحبت میکنیم اوشان قهرمان بعدی ما اوسیمی میشد بعدا استاد لایق و مومن قناعت و بعد بازار برای بیننده در چیزی گفتن خوش شده سلامت باشید من گمان میکنم که صحبت های ما از آنچه که شما می نویسید من باید در آشخانه ها دقیقاً سلام میکنید و رحمت میگویید و در کوچه ها در رحمت میگویید من فکر میکنم که برای البته برای همه نه لیکن برای یک گروه انسان ها این جالب است روزگار این نفرها جالب است دیگه در راستی یوتیوب نمیبینن نه میبینن با بهتر است که به رکلام هم ببینن خواهش میکنم که با وی پی ان ببینه پول نمیتیاد دلار مالیبا به هر حال ها من فکر میکنم که همین گونه شخصیت ها یاد کردن با منفعت هست و از صحبت های ما شما یک چیز برای خودتون برای برد یک چیز اندیشه میکنید که کیها جمهوری ما ساختن کیها ما امروز ساختن و البته کیها در راه اشتباه کردن که ما به این روزها رسیدیم برای همین سلامت و سربلند و خانه آباد باشد. این سلسله صحبت‌های نوبتی ما با روزنامه‌نگار دوست برادرمون عادل ناظر بود با نام لوچاپ. زنده باد صلح و آرامش در روی دنیا و در تاجیکستان. بدرود تا درودهای دیگر. ما هم طرفدار صلح